вируси тоҷдор ва ё ба истилоҳ коронавирус дар моҳи январи соли 2020 оилаи вируси тоҷ ба 49 расиданд. онҳо ба ду зероила ҷудо карда мешаванд, ки асосан ба инсон, гурба, мурғ, саг, ҳайвонҳои калони шохдор, хук ва харгӯш зарар мерасонанд. аз сабабе ки вирус чунин шаклро доро мебошад, мутахассисон онро чунин ном гузоштанд. аввалин бор вируси мазкур соли 1965 дар бемории музмини ринит мушоҳида гардид. таркиби гени вируси номбурда кислотаи рибонуклеинати якзанҷираро дар бар мегирад. нуклеотид бо пардаи сафедавӣ иҳота шуда, қисми берунии он аз моддаҳои липидӣ сохта шудааст. вируси тоҷ аз инсон ба инсон бо роҳи қатрагии ҳавоӣ мегузарад. онҳо ба пардаи луобӣ роҳҳои нафас афтида, инсонро дучори бемории зукоми шадид ва кӯдаконро гирифтори бронхит ва пневмония мегардонанд. насли нави вируси мазкур моҳи декабри соли гузашта дар шаҳри ухани ҷумҳурии мардумии чин ба қайд гирифта шуд. аввалин шахси ба ин вирус гирифтор шуда ин муштарии бозори маҳаллӣ мебошад. 13 январи соли 2020 насли нави вируси ҷадиди марговар дар зани 61 сола, ки мехост аз ҳудуди шаҳри ухани ҷумҳурии мардумии чин ба пойтахти Таиланд, шаҳри Бангкок парвоз намояд, ба қайд гирифта шуд. аз рӯи нишондодҳои зикр гарида, айни замон дар дунё 2098 инсон дучори ин беморӣ гарида ва 56 тани дигар ба ҳалокат расиданд. қайд карданд, ки маркази пайдоиши вируси ҷадид чин ба ҳисоб рафта, аз ин шумораи зикр гарида 2049 нафарашон чиниҳо мебошанд. гуфта мешавад, ки ҳалокшудагон низ танҳо дар ҳудуди чин ба қайд гирифта шудааст. айни замон вируси тоҷро дар давлатҳои дигар низ бо шумораи камтарини маризон қайд намуданд, аз ҷумла Таиланд, Гонконг, Австралия, Малайзия, Сингапур, фаронса, ҷопон, ветнам, Макао, ҷумҳурии Корея, ҷазираҳои Филиппин, иёлоти муттаҳидаи Амрико, Канада, Непал ва Арабистони Саудӣ. хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолати гирифторшавӣ ба насли нави вируси тоҷ ба қайд гирифта нашудааст, хабар медиҳад Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. вируси тоҷ инсонро метавонад ба бемориҳои зерин гирифтор намояд: бемории роҳҳои нафаскашӣ, рӯдаю меъда ва бемориҳои системаи асаб. аломатҳои ба чунин вирус гирифтор шудан ин ҳарорати баланд, сулфа ва зиққи нафас мебошад. агар видеои мо ба шумо писанд омада бошад, пас онро бо лайк баҳогузорӣ намуда ба канали мо обуна шавед.